Значит, ба гуфти та Абдул бемаъния. Ҳунаре ки хито надоре, накунед дигарро дил шикаста, дилам ранги шиша нозукай ҷамъ намеша баъди шикастан. Ман ранги дигарро намеброрум, фактҳои дӯст ман намеброрум, мақсад ту сарта шуштӣ, нашуштӣ, и кира дар назар доштӣ? Дона дона дил ғамо тачидам. Ин дӯстот ман кумирам ки пас аҷай. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, инак боз барномаи барои чӣ бо Эсти Сураҷ. Чо кай Сураҷ? Саломатиё хуб омад аст? Шукр, ҳамаш мусо. Барномада тайёр ҳастӣ? О, чӣ бале? Хайр, раҳмат ки омадӣ, даъвата отказ накардӣ, гуфтӣ або. Ай барнома хабардор ҳастӣ? О, тамошо кардагим ба фикр меяд шад. Беҳтарин. Хай сар мекунем агар не? Майли. Ва пеш аз сар кардан хотиррасон мекунем тамошобинони гиромӣ ки кадоми соҳиби 20 сомонӣ шудани дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. Мерем ина ҳамун комментҳо, намедонам дар камера тофтесан натофтесан, ягон чай пеши худам нест. Ва мегзарем ба қисми якум, комменти якум. Нашидене минусотон ранги Абдуллай. Анушервон Ҳусайнов нависад дар трек Сетамен дар канали ST Production. Ака минусон ранги Абдулла гӯё бемаъния? Абдул бемаъния ба гуфтӣ? Не, ака иам хали мақсад гуфта нашиде, не нашиде минусотон ранги Абдул. Хай ҳо. Не, мумкин минусовкаи ранги ҳамун урам дар минусовка хондаге мумкин. Не, тағай Абдули хеле минусода намехона. Значит, ба гуфти та Абдул бемаъния. Хай ба гуфти ҳамун тамошобин хеле буда чикорш кунем? Ман комменти диям. Бра ҳар дутона уродо Фаридун Мирзоев дар визови Т барои Линекс. Ҷое ки визовша қабул кардагӣ. Бара ҳар дута уродо. Охи наму я одамои ҳами гапҳоя мегӯянд ки чон дар ҳаёти чи ай дастшон намеояд. Ба ман хеле одамода дар ду строчкаи батл дар хеле гуфтагиам ҳунаре ки хито надоре, накунед дигарро дил шикаста, дилам ранги шиша нозукай ҷамъ намеша баъди шикастан. Барои ҳами панотон бахто. Беҳтарин. Ва коммент сеюм. Ай ҳар и ҳар душа роӣ мекардӣ, агароти мана побел мекарданд. Муҳаммад Али нависай дар ҳамун ҷо. Дар ҳамун видео. Хай на худаш бекор хуҷа. Чӣ ба мо побел намекард, ба моро мегӯяд. Худаш на ҳеҷ ка нестай, бо мо ҳам дар назари худаш қати худаш қишкадага. Яъне ки нашина видео тамошо накунам, бра побел кунам. О, бра побел кунам. Чӣ кор мекунӣ? Хай на мо бекорем видео кайсем, ту бра побел ки бародар. Корҳои хоҷагӣ. Беҳтарин. Ва комменти чорум. Эфиси қоқ гум шо охиам 1000 сум та баги пат хонатон ду қобча орд бар трачу батл кунӣ чи аз шур. Шорух нависад дар таги визифи дим гид, ҷое ки ҳамаро визиф дода будӣ. Гап шума да маъқул. Шӯхиш зур, шӯхиш зур. Аю мақсад наму 1000 сум мегуфта ку наму то наму комментария кард, ма уже 500 сомон кор кард маймуре барои 500. Ӯ ҳам мада просмотр кард, ҳам коммент кард ва пишти ҳаму ма 500 сум кор кардам, ӯ бе ҳеҷ шишта ҳамҷода. Нол да ва касаш нол, ма 500 сум кор кардам. Тенҷ? Хона да шикли худас. Батл ба 4 август мешид ки ӯ бача хаб кард, намедонам оли ӯ кай ки бигӯяд тайёр, ма рӯз ами рӯз мерам текст менависем, рӯз чорум батл мекунам хачи. Агар ба шарте ки ӯ бигӯяд ман тайёр. Ба шарте ки бигӯяд аму рӯз ӯро ждат мекунам. Ма ӯро ждат мекунам 100%. Тенҷ. Ма гуфтам трам эго дори бахта, унча накардӣ накун. Не, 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 ма я одами просто. Тенҷ, брат. Ва комменти охиронги, комменти панҷум. Дафша пат хирта хир надара Раҳимов дар таги видео лайф инстаграмат ковер треки ленд ҳаёт дода. Хирта хир надара. Ма ба фикрам зур зада нахондам ку. Ту ҷавобш додагӣ дамҷа. Ҷавоб шудагӣ? Хай мумкин ягон ҷавоби соз шуда, ма ранги нау дод зада намехоҳ. Дона дона дил ғамо тачидам. Ӯ хеле намехоҳ. Э, хеле нағмаш қатӣ. Не, ӯ нағмаш намекунам. Ака ам қажбас ай ма овозам мақсад намедорам, спокойно намехонам. Он чизе ки ай даст меояд, чӣ қадар ки метавонам мақсад. Мекунам. Сар девоне. Ва дар инҷа қисми якуми барнома даври якум ба анҷом мерасад. Комментҳои безебиё прикольни. Мегзарем ба даври дуюм. Тайёрӣ? Ва ин саволода бояд тез тез ҷавоб диҳӣ. Мерем? Мерем ки бошам мерем. Барои чӣ ранги дигарро ник надорӣ? Барои ки нафоридам? Барои чи кумират именно Лендай? Барои ки ам кумирам нест. Хато кайҷа Ленд устод май, кумирам ке пас ваҷай. Беҳтарин. Барои чи касера батл вызов бити охир да отказ мекунад? Чун метарсан яке. Оя метарсам ки батлер солдам соперник намеояд. Барои чи дар инстаграмат бисёр трекҳои дигарро ковер мекунӣ? У пеш ай репер шиданам буд. Ма оли репер набудам, ковер мекардам. Вақте репер шидам, уже трекҳои худма хондаистам кам-кам. Барои чи ту бояд идоф якум шавӣ? Барои ки ам хеле мақсад гузоштам ки бояд якум шавам. Хеле якадом трек бояд идоф бошам якум ки нашкад. Ба ми гапам да истодам якум шидам. Хай шери нада. Барои чи ҳамин ту репер шидӣ? Барои ки завқи кӯдаким буд. Ма хеле тамошо мекардам батлоа чи якум бор ма оли барвақт ай мастер Исмаил репа гӯш кардан сар кардам, хати группаи Бартанг буд, трекошонро бисёр гӯш мекардам. Ба ҳам хеле тамошо мекардам, ба уже батл бромад 2016 Райдер Стёпа амоа тамошо кардам ва мегуфтам ки ма вообще хеле намешам, короче, ҳамин нависа наметавонам да гӯё қине. Баъд ҳамин соли 2019 моҳи октябр аввалин қадамҳо гузоштем, репер шидем. Насиб. Барои чи хароби ранг меорӣ чи наметавон? Не, акв рой ма бисёр мехӯрам, дурум ягон суратчаи дигар дитаем хеле. Аки? Не, ака худам мақсад ду дар дурум бояд ай дига сай. Оғи дар дурум ягон кас дига мешавад? Не, ӯ дига хел дурум дар ту нафаҳмӣ манро. Барои чи дар батли рисол душманӣ дар ҳаёт қатимон дӯстӣ мош дар борамон факт кофтестӣ? А, қатишмо? Ма уҷа дар бисёр дӯст дорам, не ки ма хеле темои чӣ намекунам ки байни вақте байни ма дӯстам ҳастай, ма ӯро наимрорам. Мақсад ма чӣ хеле қатъи ту дар хона местам ё қатъи дигар бародар далер дигар дела ё қатъи дар хона местам, бо мебурам мегӯям ки дар хона будам, ту ходока хӯрдӣ, ма дар надодӣ, ту рафтӣ сар таштӣ хеле кардӣ, шампуна буд кардӣ, ам хеле ма хеле темаҳо наимрорам. Не, мақсад наимрорам, да ёра. Барои чӣ, барои чӣ? Барои ки мебошад. Ман нигоҳ кард, бо аҷа камтар агар кунем. Ман гуфтам барои чӣ ранги дигарро ник надорӣ, гуфтӣ нафоридак. Барои чӣ нафоридак? Мақсад ник безебай ник мондан. Не, ман рости гап нигоҳ кардам, уже ник кардам, бисёр шуда ва чун ҳамин номи худам мондам, хостам ба номи худам бишносам. Номи худам ранги никай. Хай худам сурик накардӣ охи? Бо ик мемондӣ охи? Не, никамаш. А даҷа гуфтӣ ки ман ранги дигарро намеброрам, фактҳои дӯст ман намеброрам, мақсад ту сарта шуштӣ нашуштӣ, и кира дар назар доштӣ? Хаям батлер соли 2019 тамошо кардам, мақсад ӯ ҳар душам дамад, не ҳар душа хенестам, тағар ман наздиктар, мақсад ӯ ака ман ҳурмат мекунам, ӯ ҳурмати хича дора, тағам бо ҳурмати хича дига хеле дора. Мақсад ман намедонам чӣ ба хеле шид, не ки ман кора кардан нестам. Яъне ки ту ранги ҳама одам намефурӯшӣ, ки ҳама одам дар квартира сараша мешушт, намешушт. Чӣ мехӯрд, намехӯрд. Ҳо. Дар чиз беҳтарин не, дар иҷа даври дуюми барнома ба анҷом мерасад ва даври сеюм мегзарем. Даври сеюм камтаракай медонӣ чӣ бабая ё фаҳмонам? Хай фаҳмон зур мешавад. Сеюм давр бо даданаш се қисми дига дорад. Ҳар як қисм даданаш сетаи коммент дорад. Як коммент айростияй, дар таги видеои тай, дар таги треки тай, дар таги ҳама пеши хидм навистагим ва ту бояд дуёи кадомаш барои тай. Ки мо ҷа месанҷем, ки ту ҳам комментҳое ки барои ту мекунанд мехонӣ чӣ ё не? Майли, майли, чӣ мана? Ва се комменти аввал мош бро, мош бро, дуюм гап нест туфта, сеюм гап надорум шогирди Стёпа. Мош бро. Ман шогирди Стёпа дар ҳеҷ ҷо намегам, барои ки ман репер набудам, ман шогирди Ленд будам. Мош бро, мош бро. Ҳо, бояд. Дар куҷо хондагиш? Ман комментҳо яке мехонам хеле. Кӣ мондагай ба гуфти те? Мош бро ё Мубаширов 04 мондагиай, ё ки Муҷтабо мондагиай. Ба фикрам. Та коммента ёфти ӯ режиссёрша негуфти гапо. Авторша ман монда будам дар Инстаграм. Се комменти дуюм гизалай бад, дуюм гаптон надорум, ҳама каса батли бамаза, сеюм пешравӣ дар эстӣ. Ҳарсаш қариб я хеле хеле коммент шудаги. Пешравӣ дар эстӣ. Бовар дорӣ? Мумкин ам вақте группа нав сохта будем, видео карда будем, ҳамун чем гуфта будам пешравӣ да ST мумкин. Ва мутаассифона дуюм коммента наёфтим, мегзарем ба сеюмаш. Дуюмаш гизалай бад буд. Ва сеюм комменто: мо интизори батл, братҷон, ай таҳти дил. Дуюм: салом алейкум. Сеюм: э давай. Мо интизори чӣ буд якумаш? Мо интизори батл, братҷон, ай таҳти дил. Дуюмаш? Салом алейкум. Сеюм: э давай. Шарости гап намедонам, ман хеле комментҳо нашида будам дар ягон ҷо. Намедонам шумо. Хеле примерно. Э давай, бисёр хейтера бисёр, э давай. Бовар дорӣ? О, не. Бовар надорам, гуфтам ай пеш худам бовар. Ман мутаассифона ҷавоби сеюм там нодуруст аст. Дар салом алейкум буд. Ман намедонам барои чӣ хеле коммент кардагиам. Ва алейкум ассалом, мумкин ҷавоб додагӣ нестам. Хеле мумкин. Дар инҷа барномаи мо ба итмом расид. Сураҷон, дар бораи барнома чӣ гуфтаниҳо дорӣ? Барнома зур, ака қатима мумкин камтар не, полный хеле 50-60% скучный зашага, барои ки ман наошид реп даем ва комментҳо камтар дорам. Ва рамаш шумо ки ман даъват кардем, ман ирӯз дар барномаатон иштирок кардам ва бо ин рӯи ин барнома метавонем бояд се комменти дига бо дар ягон барномаҳои дига бигирем, вале бо хеле хайрқурат мекунем. Ду барномаро дига хел мекунем, бояд сарфараз мекунем. Гап нест. Мухлисо да ягон гап гуфтан дорӣ? Аки чӣ ждат кунам? Мухлисо да аки ма мухлис мумкин кам мухлис. Мухлисои гурӯҳи ST да гуфтанием ва мухлисои батл да гуфтанием, ки рӯзи 8 якай намояндаи мо бахи батл дора, якум батли сол 2020 мешавад, биёен ҳама каса. Баъд рӯзи 15 батли хидмаи қатъи Эрик, биёен ҳама дар тамошои бараво орзумандам. Ва мухлисода чӣ гуфтанӣ? Мухлисода ҳеч намегӯям. Мухлисода, мухлисода. Гандаи бадан ма ҳеч гуфтанишон надорам. Тамира медонӣ ки ин видео мумкин ки баъди батли бахик броя, мумкин е чиз. Беҳтарин мешавад. Хай, зиндаву саломат бошӣ. Як бор дига ҳазор раҳмат, ки дар барнома иштирок кардӣ, отказ накардӣ. Зиндаву саломат бошӣ. Ва як бор дига хотиррасон мекунем тамошобинони гиромӣ, ки касе соҳиби 20 сомон шуданиай, дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. Хай, то барномаи оянда.